در موج برنامه اطلاعاتی خبر. тоҷикистонро заминҷунбӣ сахт такон дод. рӯзи сафари зоирони тоҷик ба ҳаҷи умра дақиқ шуд. дар гузашти дӯстмурод уроқов ки иқтисодшиносу адиби тоҷик. афзоиши фавтидагон аз COVID-19 дар Эрон. русия аз рӯи теъдоди муҳоҷирон дар рӯйхати пешсафҳо ҷой гирифт. сардии то 30 дараҷа дар Саратов дарси кӯдакони то синфи 6 лағв шуд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Муинисата Муғоева. салом. тоҷикистонро заминҷунбии шадид такон дод. заминларза соати 1 шаби санаи 17 январ рух дод. баъзе аз сокинон дар шабакаҳои иҷтимоӣ навиштанд ки шиддати заминларза дар Душанбе-ву Хуҷанд низ сахт буд. Бар хабари марказҳои зилзиlanигории ҷаҳон, заминҷунбӣ дар наздики ноҳияи ҷурми вилояти Бадахшони Афғонистон рух дода, шиддаташ дар он ҷо ба 5,5 дараҷаи Рихтер баробар буд. тибқи баъзе маълумот дар Афғонистон зилзила як қатор музофотҳои ин кишварро такон додааст. манобаи Афғонистон дар як гузориши хабарӣ гуфтанд ки зилзилаи шадид Кобул ва баъзе вилоятҳои дигарро такон дод. гуфта мешавад ки сокинони вилоятҳои Балх, Панҷшер, Кундуз, Самангон ва Нангарҳор низ заминларзаро эҳсос карданд. ҳоло дар мавриди талафоти ҷонӣ ва ё хисороти молӣ маълумоте рӯи даст нест. Арабистони Саудӣ таърихи нави сафари зоирони тоҷик ба ҳаҷи умраро дақиқ кард. то кунун Арабистон чанд бор таърихи ҳаҷи умраи тоҷиконро тағйир дода буд. ин бор санаи 31 марти соли 2021ро ба унвони замони оғози пазириши шаҳрвандони Тоҷикистон барои ба ҷо овардани ҳаҷи умра эълом кардааст. дар ин бора хабаргузории Парс Тудей дар истинод бо радиои Садои Хуросон хабар медиҳад. қарор буд дар нимаҳои дуюми моҳи январи соли ҷорӣ аввалин гурӯҳи шаҳрвандони Тоҷикистон ба ҳаҷи умра раванд, аммо бо сабаби хуруҷи коронавируси навъи нав ё бритонӣ сафар ба таъхир монда шудааст. Абдулмаҷид Зокиров, масъули ширкати сайёҳии Расул Сохтмон, санаи 14 январ дар суҳбат ба Спутник Тоҷикистон изҳор дошт ки кишвари Арабистони Саудӣ дар бораи чунин таъхиргузорӣ дар қабули зиёраткунандагон рӯзи гузашта аз тариқи расонаҳои ахбори омон эълон кардааст. масъулони Саудӣ шарт гузоштанд ки синни афроде ки барои ба ҷо овардани маносики ҳаҷи умра аз Тоҷикистон ба Арабистон равона мешаванд, набояд аз 50 сол боло бошад. дӯстмурод Уроқов, иқтисоддони тоҷик ки ба эҷоди асарҳои бадеӣ низ шӯҳрат дошт, дар синни 78 солагӣ даргузашт. дар шаҳри Душанбе яке аз донишварони пуркори иқтисоддон ва адиби соҳибдилу соҳибқалам дӯстмурод Уроқов дар синни 78 солагӣ чашм аз ҷаҳон пӯшид, хабар додааст Фаридун Раҳнавард, рӯзноманигори тоҷик. дӯстмурод Уроқов соли 1942 таваллуд шуда доктори илми иқтисод, профессор, ходими шоистаи илми Тоҷикистон мебошад. дар бораи сабаби фавти Уроқов иттилоъе ироа нашудааст. Раҳнавард дар саҳифааш аз хизматҳои Уроқов барои илму адабиёт гуфтааст. таъкид шудааст ки марҳум дар баробари таълифи осори илмӣ ва фаъолияти пурсамар дар соҳаи иқтисод ба эҷоди асарҳои бадеӣ низ рағбат дошт. вазорати беҳдошти Эрон мегӯяд, теъдоди ҷонбохтагон аз COVID-19 дар ҷумҳурӣ ба 56803 нафар расид. тибқи иттилои вазорати беҳдошт, шабони рӯзи гузашта 86 нафар аз COVID-19 фавтида, теъдоди умумӣ ба 56803 нафар расид. радиои тоҷикӣ Садои Хуросон аз қавли вазорати беҳдошт, дармон ва омӯзиши пизишки Эрон хабар додааст ки дар 24 соати гузашта 6016 бемории нави гирифтор ба корона дар Эрон шиносоӣ ва 631 нафар аз онҳо бистарӣ шуданд. бар асоси маҷмӯи беморони вируси COVID-19 дар Эрон ба 1,330,411 нафар расидааст ки то кунун 1,119,137 нафар аз ин беморон беҳбуд ёфта ва ё аз бемористонҳо ҷавоб шуданд. бино ба гузориши Созмони Милали Муттаҳид, феълан дар Русия 12 миллион муҳоҷир кору зиндагӣ мекунанд. Русия дар соли 2020 ба феҳрасти топ 5 кишвар аз рӯи теъдоди муҳоҷирон ворид шуд.
дар ин бора гузориши шӯрои иқтисодӣ ва иҷтимоии созмони милали муттаҳид нашр шудааст. бино ба гузориши созмони милали муттаҳид дар қаламрави русия 12 миллион муҳоҷир умр ба сар мебарад. аз рӯи ин нишондод русия дар ҷаҳон дар ҷои чорум қарор дорад. амрико макони асосии ҷолиб барои муҳоҷирон дар соли 2020 боқӣ мемонад. дар ин кишвар 51 миллион муҳоҷир кору фаъолият мекунанд. ин миқдор 18% шумораи умумии муҳоҷирон дар ҷаҳонро ташкил медиҳад, омадааст дар гузориш. дар баробари амрико ва русия ба панҷгонаи макони муҳоҷирпарвар олмон, бритониё ва арабистони саудӣ ворид мешавад. раёсати вазорати маорифи саратов тасмим гирифтааст ки дар робита ба сардиҳои шадиди ҳаво кӯдакони синфҳои аз 1 то 6-ро муваққатан аз дарсҳо озод намояд. рӯзи душанбе бо сабаби сардиҳои шадид дарсҳои хонандагони синфҳои 1 то 6 мактабҳои саратов лағв карда шуданд, хабар медиҳад кумитаи маорифи ҳукумати шаҳр. бо сабаби сард шудани ҳаво дар рӯзи 18 январ дарсҳо барои хонандагони синфҳои 1 то 6 бастҳои 1 ва 2 Саратов бекор карда шуданд. ҳайати омӯзгорон тибқи ҷадвал кор мекунанд, омадааст дар иттилоия. муайян карда шудааст ки агар дарсҳо дар мактабҳо бекор карда шаванд, истифодаи технологияҳои фосилавӣ, манбаъҳои интернетии муассисаҳо, инчунин гузарондани дарсҳои инфиродӣ ё гурӯҳӣ бо кӯдаконе ки волидонашон бинобар шуғли онҳо наметавонистанд онҳоро дар хона гузоранд. тибқи иттилои ситоди минтақавии вазорати ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Саратов шаби душанбе дар баъзе ҷойҳо ҳарорат то 25-30 дараҷа хунук, рӯзона то 15-20 дараҷа паст мешавад. сомиёни азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.